Дар майдон якта буз 400 сомонаш ҳаст. Ки? Ки буди? Не чилбур не? Даст ки барош ку. Дар майдон Афросиё паҳлавон бо аспи худашон киличкаи Самарқанд. Афросиё паҳлавон ҳаққу ҳалол раҳмат аз аспи худаш киличкаи аспаш Самарқанд. Ё солими таке паҳлавон. Якта буз сад сомонаш. Аз гузари Фолиёв 300 сомон майдон ба парто. Ҳайде! Ки? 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 Дар майдон куҷо ман? Қурбон паҳлавон. Ҳайде! Як ёрдам кунед. Ёрдам кунед, киша гирид маҳаллиш багиса. Ёрдам кун то ёш. Киша гира. Қурбон паҳлавон. Ери каро бачако Қурбон. Нишон кун. Чилбур, чилбур. Не чилбур не. Дар монда хушзи. Ой. Қурбон паҳлавон ҳалол. Инҷо писари Набиҷон дар майдон Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. 2000 рубли русӣ. Ҷаҳон не як. Ҷаҳон, ҷаҳон. Ҳалол. Асп, аспи нишон бузургон. Бо ҳамин ова. Ки ман? Не, кати каски. O'lmas. O'lmas, блядь. Чилбур задан ми тугми чиз десам. Ҳозир ман метиям диги шаҳр. Ҳозир. Бе камера кунам. Қафо эҳтиёҷ шуд. Ҳалло тагирам бачи рӯзӣ. Не ин ки имон бас. Парто имон. Шо хада кири хар бля. Арол паҳлавон. Солима гири Арол. Аспи акои Қурбон якта гол. О имон. Имон паҳлавон паро. Курзон. Мана гифт омад. Haygo! Ҳало! Шини ҷон омагашта.